салому алайкум дӯстони азиз. кондитсионери 18 куба савдоши тарафи ваҳдат ина борш кардем. худо хоҳад дастсафка мекунем. Дастсафка установка ройгона ҳисоби хидмат мешавад. чӣ хеле гуфтем. номерои болои экран мондагӣ дар ватсап дорем. метавонед шумо муроҷиат кунед. иншоалло ки бо нархҳои арзон ва дастрас равонтон мекунем. установка ройгона ҳисоби мо мешавад. ина магазини Сафархон. чӣ хеле гуфта будем установка ҳисоби хидмон ройгон мешавад. ина усто бурд установка кард 16 дар мондагӣ как нада кор кисай кондитсионери барс 1 сол гарант шихати 18 кубара установка кардагия. ба фикрам ки дар калидора дар ваҳдат установка кардагиян. бо хубиш дар чие ки моторш инвектора дар қои пасту баландам кор мекунад. ина нигаҳ кунед таи барса нависондагия инвектор мотори инвектор хати усто хай камера кардагия. телефонш ба фикрам кам таъхирай навор кам таъхират чоп омагия. ана касоне дар даҳкорай дар номерои болои экран мондагӣ ватсап дар муроҷиат кунед. иншоалло ҳам дастсафка ҳам установка ройгон ҳисоби хидмат ки ҷои хоҳем бурда установка мекунем.